Алексей Милюк, як намояндаи вазорати корҳои дохилии Қазоқистон, рӯзи 1 март хабар дод, ки мақомот тавассути додгоҳ нӯшидани машруботро ба аъзои садҳо хонаводаи носолим манъ карданд. Ин хонаводаҳо акнун ҳақ надоранд на дар манзили худ ва на дар манзили дигарон шароб нӯшанд. Вайрон кардани тартиботи мазкур 15 рӯзи ҳабс дар пай дорад. қонунгузории Қазоқистон дар охири соли 2017 тағйир ёфт ва имкони манъи шаробнӯширо фароҳам овард. Дар кодекси қонун вайронкунии маъмурии Қазоқистон омадааст, агар нӯшидани шароб сабаби сарзадани қонуншиканӣ гардад, додгоҳ ҳақ дорад ба вазорати корҳои дохилии иҷозат диҳад, ки шаҳрванди мушаххасро аз нӯшидани машрубот манъ кунад. Ба иттилои Милюк, мақомоти Қазоқистон рӯйхати 10 000 хонаводаи носолимро дар ихтиёр доранд. Ҳамаи онҳо мумкин аст аз нӯшидани шароб маҳрум шаванд. Дар соли 2017 350 хонавода ва аз ибтидои соли 2018 855 хонаводаи носолим аз шаробнӯшӣ маҳрум шуданд. Ба иттилои вазорати тандурустии Қазоқистон, дар соли 2017 ба ҳисоби миёна ҳар сокини кишвар аз 11 то 12 литр шароб истифода кардааст. Ин нишон дод нисбати кишварҳои ҳамсояи Қазоқистон зиёд арзёбӣ мешавад. Дар ҳамин ҳол 18% аҳолии ин кишвар вобастаи шароб дониста мешаванд. Онҳо ҳар ҳафта бештар аз 2 маротиба шароб менӯшанд.